ассалому алайкум дӯсто, бародаро мухлисои шабакаи молбозор. Ман имрӯз боз яке дигар навор дӯсто аз ноҳияи Деваштич. Дӯсто дар навор мо ду сар мол будааст. Як сар ғуноҷини чорни пиёстри буғӯзи наздик ва як сари дигар дӯсто моли сементал оча бачча дӯсто. Ман ҳамин моли сементал сар мекунем дӯсто маълумот додане. Мол дуюм зоиш гӯсолаш бошад ғуноҷинча дӯсто. Масали шираш саҳару бегоҳ 7-8 литр шир метиҳад ғайр аз гӯсолаш дӯсто. Мола саломатиш ба хӯрду хӯрокаш ва масали аҳлиш ба худи соҳиби мол 100% гарантия метиҳам гуфтосиянд дӯсто. Масали нархаш бошад дӯсто 24000 сомон гуфтосиянд. Боз мана касоне ки ин мола маъқул мекунтон аз занг зада аз худи соҳиби мол савдо карда харидорӣ карда мегиритон дӯсто. Бениҳоят моли хушрӯ ёш фасон. ин моли номери як. Хуб, мегузарем моли номери ду дӯсто. Ғуноҷин зоти тоза чорни пиёстр будааст дӯсто. Ғуноҷин 2 сола шудагӣ, яъне 2 дандон шудагӣ, дандон вайрон кардагӣ. Аз гуфти соҳиби мол хеле ғуноҷини сифаташ баланд, қафоҳош рост дӯсто, фигураш яъне қаду қоматаш омадагӣ, масали аҳлишам хуб, масали буғӯзиш дӯсто 8.5 моҳа гузаштагӣ, мобайни 15-20 рӯз ба таваллуд мекунад гуфтосиянд. Масали саломатии хӯрду хӯрокаш ҳамаш ба кафолат мегӯянд дӯсто. Кафолаташ яъне моли деҳқони худашон, моли озмуд. Нархша мегӯем дӯсто, нархаш бошад 21000 сомон нарх мондем дӯсто, ки ба маъқул шавад марҳамат. Кадомеш маъқул шавад занг занитон, харидорӣ кунтон. Саломат бошон, ҳамо барори кор.